ҷаласаи аҳли фарҳанги вилояти Суғд, ки дар он фаъолияти раисати фарҳанги назди мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти Суғд дар соли 2025 натиҷагирӣ карда шуд, дар толори муассисаи давлатии қасри фарҳанги суғдиёни маркази вилоят баргузор гардид. Сардори раисати фарҳанги вилоят қайд намуд, ки дар замони муосир таблиғи арзишҳои миллию фарҳангӣ, бедор намудани худшиносиву худогоҳии миллат рисолати ҳар фарди ватандӯст маҳсуб меёбад. Дар вилояти Суғд 752 муассисаҳои фарҳангии фароғатӣ, аз ҷумлаш 362 китобхона, 133 клубҳо, 95 қаср ва хонаҳои фарҳангӣ, 30 мактаби санъат, мусиқӣ ва рассомии бачагона, 1 осорхонаи таърихии кишваршиносӣ, 8 хона осорхона, 3 маҷмӯаи фарҳангӣ, 1 артгалерея, 3 боғчаҳои фарҳангӣ, 5 театри халқӣ, 7 театри касбӣ фаъолият доранд. ҳамзамон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 1190 адад ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ мавҷуд буда, аз онҳо 13 ададашон дорои аҳамияти умумибашарӣ мебошанд. шумораи кормандони соҳа 3911 нафарро ташкил медиҳад. фарҳангчони вилоят дар соли 2025 пурсамар фаъолият намуда, бахшида ба иду ҷашнҳои миллӣ, аз ҷумла иди Сада, рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи модар, наврӯзи байналмилалӣ, рӯзи ваҳдати миллӣ, ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон силсила чорабиниҳои фарҳангӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилоят омода ва пешкаши тамошобинон карданд. санаи 31 марти соли сипаришуда дар ҳошияи ташрифи сарони давлатҳои Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон дар ҳамбастагӣ бо аҳли фарҳанги ҷумҳуриҳои ҳамсоя дар маҷмӯаи таърихию фарҳангӣ Қалъаи Хуҷанд, чорабиниҳои адабию фарҳангӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллӣ ва дар маҷмӯаи варзишии 20-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон бо иштироки аҳли санъату ҳунари 3 давлати дӯсту бародар чорабинӣ бо шукӯҳи фарҳангӣ бахшида ба наврӯзи байналмилалӣ баргузор гардид, ки дар таърихи навини Тоҷикистон бо ҳарфҳои тиллоӣ сабт гардид. илова гардид, ки раисати фарҳанги мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти Суғд дар давоми соли 2025 фаъолияти худро баҳри амалисозии сиёсати фарҳангии кишвар ва ташаккули фазои ягонаи фарҳангӣ равона намуда, дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, нуқтаҳои дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ироа гардидаро мавриди баррасӣ ва иҷро қарор дода, дар баргузории ҷашнҳои сиёсиву фарҳангӣ саҳми арзанда мегузорад. дар соли 2025 ба мавзеъҳои таърихии фарҳангӣ муассисаи давлатии Қалъаи Хуҷанд меҳмонони ватанию хориҷӣ ташриф оварда аз таъриху тамаддун ва фарҳанги ғании миллати тоҷик шинос шуданд. дар соли 2025 шумораи меҳмонони дохиливу хориҷӣ, ки аз муассисаи давлатии Қалъаи таърихии Хуҷанд дидан намуданд, 97548 ҳазор нафарро ташкил додааст. дар соли 2025 ҳамчунин барои фароҳам овардани шароити мусоид барои баргузории чорабиниҳои фарҳангии даври шаҳриву ноҳиявӣ ва вилоятии озмунҳои ҷумҳуриявӣ бо дастгирии раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода шароитҳо фароҳам оварда шуд. дар идомаи ҷаласаи мазкур ҳамчунин масъалаҳои фаъолияти бахшу шуъбаҳои фарҳанги шаҳру ноҳияҳои вилоят дар 3 моҳаи аввали соли 2026, фаъолият ва қабулу таҳсили донишҷӯён ба коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофиз, фаъолияти ансамблҳо, иштироки аҳли фарҳанг дар чорабиниҳои фарҳангии вилоятии ҷумҳуриявӣ ба хориҷи кишвар матраҳ гардида, дар идома барои фаъолияти пурсамар саҳми арзанда гузоштан дар рушду тарғиби фарҳанги миллӣ ба намояндагони бахшу шуъбаҳои фарҳанги вилоят диплом ва сипоснома тақдим карда шуд. дар ин рӯз ҳамчунин озмуни китобдори беҳтарин дар соли 2025 ҷамъбаст гардида ба ғолибон сипоснома ва тӯҳфаҳо супорида шуд. Қудратло Раҳматуллоев, Далер Алишерзода, ахбор.